ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. яка мошини фурӯшӣ аст бардорон ваз 21015 ҳаста ки соли бароишаш 2003 сола 34 бензини холия, объем мотораш 1.5 литр инжектора, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балони пачка, 4 та диска, салон тоза, магнитофон, чихолҳои нав мега заде мега. дӯстони азиз, мошин яъне ки дуюм даст гаштага, яъне ки ай дасте ки соҳибшон ай салон гирифтагишонда уже деюм одам дашти як тоҷики бародар дай. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дар Россия, дар Хабаровский город, яъне ки ҳамин хел маълумот аст. нархаш 150 000 рубл ки боз арзон ва муомилаи хуб мешавад. ҳуҷҷатҳои мошин, документош ҳамаш сатфоди ягон пӯшидаги умуман надорад. вариантҳои алиши аст бо Toyota Mark Ducati дар Тоҷикистон бошад ёки сечка, ҳамин хел мошино кати алиш мешавад. ин мошине ки мебинем айни ҳол қарор дар Россия, дӯстони дар Хабаровск. кадоми шумо агар маъқул карда бошед ки далкор бошад, рақамошон ҳастай, имо WhatsApp дорам, метавонед ки дигар маълумот пурраша аз худашон гиред. марҳамат. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли бароишаш 1994 сола ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 50 фоида, 4 та дискаҳои рамашка, салон тоза, пӯшидаги надод, радной краскаи мошин дар ҳолати кория мега. бештар маълумотош аз худаш хадаво ёки ҳуҷҷатҳои мошина ягон маълумот додагӣ нестай, аз худашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. кадоми харидор яъне 21 000 сомон муомила мекунем мега. марҳамат, метавонед дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон аст Opel Astra J аст ки соли бароишаш 1999 сола ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. мошин 4 та диска, 4 та балони пачка, ду дари пеш электропакет, мотор 100%, як сола ҳуҷҷат, задаги пӯшидаги надорад, яъне ки коробкаш ҳама ҷош хадавой 100% мега. срошна сум дар кора, ба ҳамин хотир мошина мега арзон мефурӯшем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ ки бо савдо мекунем мега. дар назди капот срошна сум дар кора мега. вариантҳои алиши надорад. то қасум ва свеча ба нархи радной сиёҳай. дӯстон, метавонед ки бештар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат, занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Daewoo Lacetti аст ки соли бароишаш 2006 сола 34 бензин газ дорад. кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад соҳибшон. мошин 4 та балони 70 фоида, 4 та диска, кондиционер, электропакет, салон тоза, радной краска, серебристи. маълумотҳои бештар дар пеши капот мега. аз пеш мебинен, баъд савдо мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хуба мекунем мега. дар назди капот ба кадом бардорем ки агар ин мошин маъқул бошад, вариантош тоғир дорад, рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо ҳам дӯстон агар ҳамхали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рой кунед. дар видеои оянда рекламаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F аст ки дар кузови универсал, яъне ки караван соли бароишаш 1997 сола мега соҳиб шуд. 34 бензин газ дорад. кор мекунад,
объем мотораш як 6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибшон. Мошин мега хадавой дорад, мотор 100%, 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионерам дорад, мега кор мекунад соҳибшон. бештар маълумот бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад ба нархи 28 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад, мега соҳибшон. тоқа сум дар кора, мега хай дигар вариантоша нагуфтиянд. ба кадоми шумо агар вариантошон тоғри гирад, рақамошон дар поини видео ҳастанд, метавонед бештар маълумотша гирен. шумо бардорин азиз, агар ҳамхали мошин дошта бошед, реклама кардан хоҳед, дар номераи имо ватсап реклама мемонем. видеонавори моро подписа кунед ва лайкота намонед. чӣ мошине ки дар кор нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯши дӯстон вазн нива астае ки соли бароишаш 1983 солае ки судишориш бензини холия, объем мотораш як 6 литри простой аст, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега то моҳи январа ҳуҷҷат дорад, яъне ки ваъдаи соли нав буд мешавад. дӯстони азиз, 4 та балони миёна, дискаҳои худаш, радной краска мега ҳолати мошин миёна мега, яъне ки дар ҳолати кори қарор дорад. бештар маълумотша аз худашон мегирем дӯстон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи айни тарафи Ленинобод, нархаш 6300 сомоние ки нархи ахиронша мега дигар арзон намешавад. кадоми шумо агар ки харида тонед рафта бинед, хай бо қадчон муомила мекунед. ай пеш марҳамат, рақамошон дар поини видео. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бардорон Toyota Mark II ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1997 солае ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор мега соҳибшон. мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, хадавой, салон тоза, электропакет, магнитофон, пуштагӣ задагӣ надорад, сайсанаш беҳтарин аст ки мошин дар ҳолати кори қарор дорад, мега соҳибшон. бештар маълумот аз худашон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, нархаш 35 000 сомоние ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем, мега дар назди капот фақат одамони харидор бошанд. марҳамат, кадомитон агар ҳамин хеле нархошон тоғир, агар вариантошон дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумотша гирен. Opel Astra F бардорон дар кузифи хачибек, соли бароишаш 1995 солае ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад ҳар душон. объем мотораш бошад як 6 литри простой аст, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 70%, 4 та диска, калпакош, радной краска, салон тоза, чихолои нав, бе ягон камбудия мега пӯшидагӣ надорад. бештар маълумотша аз худашон мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, нархаш 23 000 сомоние ки боз муомила мекунем, мега дар назди капот. ба кадом бародороне ки ҳамин мошино агар маъқул бошанд, ки вариантошон тоғри мегирад, метавонед ки бештар маълумотша аз рақамҳои худашон гиред. ҳар як кадомша рақамошон дар поини видео мондагиа. марҳамат, занг занед, бештар маълумотша гирен. шумо агар бардорон ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, чизе ки набошад барои реклама кардан, барои фурӯхтан, дар номераи имо ватсап партия дар видео оянда рекламаш мемонем. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, молодёжни мошин, соли бароишаш 2002 солае ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад ҳар душон. объем мотораш як 5 литр мега соҳибшон. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои худ, 4 та балони 60%, радной краска, хадавой. бештар маълумот фақат дар пеши капот мега мошина миен аз пеш мебинем, баъд бо гап мезанем. мошин айни ҳол қарор дар ноҳияи Зафаробод, нархаш 8000 сомоние ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди капот. марҳамат, дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео ҳастанд ки метавонед бештар маълумотша аз худашон гирен. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар имо ватсаптон силкаша падилиса кунед. ба шумо ки чӣ мошине ки дар кора дар комментари нависед, мо дар видео оянда албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшӣ ҳастаи бардорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли бароишаш 1995 солае ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш як 8 литр, коробкаш автомата мега соҳибшон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
4 та диска, 4 та балони 50% радной краска, дигар маълумотҳои пурра бо телефон мега дар пешаш электропакета. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарх аст 35000 сомония ки бо арзон мекунем мега вариантҳои алиши аст. фақат астраҷикати кадоми шумо дӯстон агар астраҷи дошта бошед алиш мекунем мега хайна рақамошон аст. метавонем ки бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. агар ки мо ягон маълумотша хато фаҳмода бошем метавонем бо ай худаш пурсен ва метавонем ё ки харин ё ки алиш кунен бараман занг занем бештарша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. Opel Vectra аст ки ба хоҳиши шумо мондем. соли бароишаш 1991 солае ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой аст. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мошин 4 та балони 70%, 4 та дискаи худаш, радной краска, салон тоза. хай бо дигар маълумотша бардорам аз худашон мегирем. рост дигар маълумотошон ками бад аст ки маълумотша пурра роӣ намекунанд. ин аз мо вобаста нест. хай бо кадомитон агар мошин хар бошад ами як занг мезанем мепурсем. ҳеҷ гап не. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш 13500 сомония ки боз муомила мекунем мега дар назди капот. марҳамат дӯстоне ки агар ҳамхори мошин хар бошад метавонем занг зада бештар маълумотша гирем. фақат одамони харидор. Daewoo Nexia аст дӯстон. соли бароишаш 1994 солае ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. объем мотораш 6 литра, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега қарор дорад соҳиб шуд. мошин 4 та балони 60%, 4 та диска, салон тоза, электропакет, радной краска, ходовой, чашкаош мега задаги пӯшидаги варид умуман надора. пӯсидаги ҳам надора. мошина мега сайзаш беҳтарин. мотор 100% кор мекунад. газ бензин ҳамаш 100% ҳам кор мекунад бе ягон камбудиги. мошин мега тоза ҳай. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ ки нархи ахиронша мега дига арзон намешавад. беҳуда занг назана мега хоҳиш кардагиай. дӯстон агар кадомитон ҳамин нарх агар 10500 сомон агар туғри гирад метавонем ки мошина ай пеш рафта бинем ва мошина харидем ки нархи ахиронша мега. бо агар ки хоҳен занг зада пурсен рақамошон дар поёни видео. шумо агар бардор ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира метавонед ки дар номерои имо ватсап роӣ кунед. реклама мемонем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ доштам пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.